استاد یک سوال دو روز می شود که سرمون درد گیرونده است. در خواب غرق شدن در آب چی باشد استاد؟ масъалаҳои хоб зоҳиран дар хоб одам гӯё ба бало гирифтор шуд, гӯё ба об ғарқ шуд. Ино маънои ҳақиқии худро надорад. ман ҳозир инҷо таъбири хоб намекунам, вале умуман мегӯям, ки гоҳо дар назаратон хоби бад дидеду хоби бад нест. як одам хоб мебинад, ки фарзандош ва ҳамсараш вафот кардааст дар хобаш. мехезад таъбири хоба мебинем, ки душманаш вафот мекардааст. кадом одаме ки дар хоб бинад, ки зану фарзандош ҳалок шудааст, яъне душманаш ҳалок мешавад. чунки Аллоҳ таоло мегӯяд, ки инна мин азваҷикум ва авладикум адувван лакум. аз ҳамсарони шумо ва фарзандони шумо душмани шумо ҳаст. яъне ҳамсарони шумо ва фарзандони шумо душмани шумо ҳаст. фаҳдаруҳум, аз онҳо эҳтиёт кунед. барои чӣ аллоҳ таоло зану фарзандоро душман гуфт? барои он ки шумо ба кадом хотир намоза қазо кардед? кор, пул. барои чӣ кору пул? фарзандои хӯрондандаи кор, онҳои хона дар карандаи кор гуфта намоза қазо кардед. ҷонатонро ба азоб гирифтор кардед. ҳаҷ нарафтед, $5000 дилатон нашуд. гуфтед ки ба ҷои ин фарзандомо хонадор кунам беҳтар, занам ба тилло харам беҳтар. закота надодед, ин фарзандом роҳатиша бинад беҳтар. ино душмани шумо ҳастанд. дар ин сурат хоб дидед ки зану фарзандатон гузаштааст, яъне гӯё душманатон гузаштааст. яъне ин ба хоб ҳама вақт чӣ хеле ки дар хоб дидед ҳамихел таъбир карда намешавад. ба ҳар ҳол агар одам хобе бинад, ки ӯро хурсанд мекунад, хоби нек аст, ба шахси дӯстдоштааш мегӯяд, ба ҳама намегӯяд. агар хоби бад бошад, ба касе намегӯяд ва аз бадии хобаш ба Аллоҳ таоло паноҳ металабад ва аз шайтони раҷим паноҳ металабад. иншоаллоҳ зарар намекунад. шайтон гоҳо агар одамро ба гуноҳ бурда натонад, чунон мекунад, ки гӯё банда хобҳои бад мебинад. вай ҳулм аст, яъне аз шайтон аст, гуфтанд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам. ва барои ғамгин кардани банда, чунки вай душман аст. душман ҳеҷ кор карда натонад, ақлая ғамгин мекунад. бинобар ин парво накунед. хобҳо, масалан хоб омад, таъбираш ин ки банда ҳалок мешавад, вафот мекунад, ё бемор мешавад, ё ки қарздор мешавад, таъбираш, ё ин ки ба ягон бало гирифтор мешавад. хоб чӣ ҳикмат дорад? фарз кардем хоба дид, назди муаббир рафт, муаббир таъбир кард, ки ба сарат бало мебиёд. гуфт чӣ фоида аст? ҳамин ки дуо мекунад ки ҳамун балои меомадагӣ сабук биёяд. инчунин омодагии хешро мебинад, пешакӣ тайёр мешавад, то ин ки омадани бало вазнин нафарояд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам як дуо доштанд, мегуфтанд ки аллоҳумма инни аъузу бика мин завали ниъматик. эй Аллоҳ, ман паноҳ металабам ба ту аз заволи ниъматат. неъмат сиҳат, саломат, имон дорем, ҷонамо дард надорад, шикамамо сер аст, фарзандо дар пеш. аллоҳумма инни аъузу бика мин завали ниъматик. эй Аллоҳ, ман ба ту паноҳ металабам аз заволи ниъматат, аз рафтани ниъматот. ин ниъматҳо як рӯз мерад. аллоҳумма инни аъузу бика мин завали ниъматик ва фуҷаъати никматик. ман ба ту паноҳ металабам аз якбора омадани бало. агар бало оҳиста оҳиста биёяд, ин сабуктар аст. лекин агар яку якбора бало биёд, бисёр одамо тоқат карда наметавонанд. бало бо болои бало ба фишору ба масалан бемориҳо гирифтор шуданаш мумкин, балоро бардошт карда наметавонад. бинобар ин гоҳо хобҳо омада инсона огоҳ мекунад ки бало омадани ҳаст. омодагии хешро бин, масалан тайёр шав.
اگر واقعا همین خیل باشد تعبیرش، این یک سبوکی برای بنده است. و فجاعت نقمتک و جمیع سخطک، از تمام غضب‌هایت پناه می‌طلبم. خلاصه یکی از چیزایی که پیامبر صلی الله علیه و سلم و الله تعالی پناه می‌طلبیدند از یک و یک بار آمدن عذاب و این خوابها گاه آدم‌ها را آگاه می‌کند. در راه خطا باشید، در راه گناه باشید، خواب آگاه می‌کند و می‌ترساند که اگر خوابی از شیطان نباشد، خوابی درست باشد، می‌ترساند شما را، آگاه می‌کند، تحذیر می‌کند که آمادگی خود را بینید، از گناه‌ها دور ایستید، روی به سوی الله تعالی بیارید و همین گونه. لیکن تعبیر خوابی شما نیست. من هم تو جواب عام دادم. بله، پروا نکنید، نترسید، ان شاء الله بخیر است.